салом алейкум дӯстон, бародарон ва тамошобинони ҳамешагии канали мо. Бародаро, ҳама каса хуш омадед ба канал. Дар навори имрӯза якчандта мошинҳои нав қабул кардем, ки пешкаштон мегардем. Мошинҳо аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ҳастанд. хоҳиш мекунем видеоро то охираш тамошо кунед, лайк ва обуна шуданро фаромӯш накунед ва зангулаи канала пахш кунед, чунки ҳама рӯза аз наворҳои нав бохабар шавед. раҳмат бародаро барои дастгирӣ, барои лайки обуна шуданатон. аз дастгирии ҳар яки шумо миннатдор ҳастем. дастгирии шумо пешравии мо ҳастай. хоҳиш мекунем ки дар комментария фикрҳои худро нависед ва бародароне ки мошин, хона, замин, квартира чизае барои фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед, метавонед дар номерои имо ватсапи мо ки рӯи экранда ҳастай сурат ва маълумоташро равон кунед. дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ва як бор дига хоҳиш мекунем ки бародароне ки бори аввал каналда меҳмон ҳастед, ҳатман обуна шуданро фаромӯш накунед, чунки дастгирии шумо пешравии мо ҳастай. мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. рафтем. Assalomu alaykum mardumi g'arib, kanali Rashtiji qati Somontiji. Ина шофёри мо, уна мошинаш, ина мошини мо. Ҳама каса гузаштесем границара, дар границаи Маштакова қарор дорем. Ина тағоб Даево Nexia аст бародаро. созишвориш газу бензин, кузов седан, объем 1.6, коробкаш механик, ҳолатш хуб. мошин бародаро нахадои ҳамаш 100% кор мекунад. ягон камбудӣ надорад, танҳо ҳуҷҷатҳои солонаш бояд чидагӣ. қарор дорад дар ноҳияи Вахш, наша 15000 сомон мега, бо камтар савдо дорад. касоне ки харидор ҳастед, марҳамат рақами рӯи экранда занг занед, маълумоти пурратара аз соҳиби мошин дастрас кунед ва дастгирия фаромӯш накунед. ҳатман лайк гузоред ва каналда обуна шавед. бародароне ки телеграм дошта бошед, дар комментария силкаи телеграм гузоштагием. ин мошин видеорам дора, видеошам мондагием бародаро. навораи дигарам ки видеош бисёртар бошад, дар телеграм мегзорем. марҳамат дар омадан тамошо кунед. Opel Vectra аст бародаро. солаш 92 сол, созишвориш бензини холӣ, кузов седан, объем 1.6, коробкаш механик, ҳолатш хуб. мошин бародаро мотораш навай, яксола ҳуҷҷат дорад, утилизатсиям кардагиай. нахадо, мошин ҳамаш 100% кор мекунад. қарор дорад дар ноҳияи Ҷалолиддин Балхӣ. бародаро танҳо варианти алиши ҳастад ки ба ягон хачибек ё ки седан ё карама боша алиш мекунад. болои бо суметия. касоне ки мошини алишӣ дошта бошед, марҳамат рақами рӯи экранда ватсап ҳаста, метавонед ки муроҷиат кунед, вариантҳоро пешниҳод кунед. бародарони азиз, касоне ки билет дар кор боша, марҳамат билети арзон аз ширкатҳои русӣ Уралхати бародаро, чи аз Тоҷикистон ба Русия, чи аз Русия ба Тоҷикистон, билетҳо бо нархи арзону дастрас аз дигар авиакасо фарқ мекунад. марҳамат касоне ки дар кор боша, рақами рӯи экранда ватсап ҳаста, метавонед ки муроҷиат кунед. эълони дигари мо бародаро, хонаи фурӯшӣ аст. хонааш чӣ хеле ки наварда мебинед, 100% тайёр, абои карагӣ. се дар хона аст бародаро. як хонаш ҳозир аст, ранги кухня истифода бурда истодиянд. ду хона дигаш ремонти 100% медорад, зиндагӣ мекунад. якаш абой дорад, якаш шпакловка кардаги бародаро. заминаш 6 сотиқ замин дорад. ҳаммомшам яке душавоиш дар даруни хона ҳастай. ҳуҷҷатҳои хона 100% ягон камбудӣ надорад. қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, деҳаи Кофарниён бародаро. наздикиста мактаб, масҷид ҳама чи ҳастай. бародаро нархи хона 240000 сомонаш мега. харидори аниқ боша, бо камтар савдо мешавад. касоне харидор бошед, марҳамат рақами рӯи экранда метавонед ки занг занед ё ки ватсапам дорад, метавонед ҳар як ватсап муроҷиат кунед, маълумоти пурратара аз соҳиби хона дастрас кунед. мошини дигари мо бародаро Honda аст, солаш 2007, яксола ҳуҷҷат, газу бензин, баллонаш 95%. нархш боша бародаро 90000 сомон, бо муомила дорад. мошин састаниш бениҳоят хуб бародаро, ягон расходи зиёдӣ надорад, мегирӣ ҳай мекунӣ. касоне харидор бошед, рақами рӯи экранда занг занед, ватсапам дорад, метавонед ки муроҷиат кунед. ва дастгирия бародаро фаромӯш накунед, ҳатман лайк гузоред ва каналда обуна шавед. касоне ки мошин, хона, замин дошта бошед, дар имо ё ки ватсап сурат ва маълумоташро равон кунед. дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем.
трактор МТЗ 80 астай. Бародаро, трактор 100%, ҳамаш 100% кор мекунад, культиватор дора, чизел, барана, ҳамаш ҳастай. ҳуҷҷатошам 100%. Наша бародаро 85 000 сомон мега, бо муомила дора. Қарор дора дар ноҳияи Зафаробод. Марҳамат, касони хайдор бошед, рақамиёро викунанда занг занед. Бародаро, ин тракторон якчанд видео дора. Видеоша дар Telegram мондагӣ, метавонед ки дар омада тамошо кунед. Ва хонае ки реклама кардем, ҳозир ӯ хонаро бародаро як видеои 3-4 дақиқа дора. Ва ишам дар Telegram гузоштагием. Telegram силкаш дар комментар аст, метавонед ки дар омада обуна шавед ва видеоро тамошо кунед. Мошини дигари мо бародаро каравани парастой аст, Astra F. Солаш 96, сӯзишвориш бензин, кузов универсалный, объем 1.6, коробкаш механик, ҳолатиш хуб. Қарор дорад дар ноҳияи Восей, наша 28 мега, бо савдо мешавад. Бародаро, ин хайдор астед, рақамиёро викунанда муроҷиат кунед. ВАЗ 2107, солаш 2005, сӯзишвориш газ бензин, кузов седан, объем 1.5, коробкаш механик, ҳолатиш хуб. Чӣ хеле мебинед бародаро, мошини тоза, мотор, коробка ҳамаш тоза. Қарор дорад дар шаҳри Душанбе, наша 12500 мега. Хайдор бошед, рақамиёро викунанда занг занед. Lada Priora аст ки бародаро дар комментар пурсида буданд. Солаш 2008, сӯзишвориш бензин, кузов седан, объем 1.6, коробкаш механик, ҳолатиш хуб. Мошин бародаро мега состояниш хуб, нахадо ҷошта заводид мешавад. Қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, наша 33 мега. Хайдори анимоша биё мега мошина бина, савдо мешавад назди мошин дор. Касони хайдор бошед, рақамиёро викунанда муроҷиат кунед. Бародаро, BMW пурсидаги буданд. Марҳамат, BMW 3 серия, солаш 91, сӯзишвориш газ бензин, кузов седан, объем 1.6, коробкаш механик, ҳолатиш хуб. Мошин состояниш хуб, бародаро, нахадо. Қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, наша 20 мега, бо савдо мешавад. Бародаро, ин ки хайдор бошед, марҳамат, рақамиёро викунанда занг занед. Мошини навбатӣ бародаро BMW 5 серияс аст, солаш 2000, сӯзишвориш бензин, кузов седан, объем 1.5, коробкаш автомат, ҳолаташ беҳтарин, краскаш тоза, мотор, коробка ходоистоз, баллоношам ҳолати беҳтарин доранд. Мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе, наша 65500 мега, бо савдои хуб дорад. касони хайдор бошед, барои маълумоти иловагиро ба даст овардан рақамиёро викунанда занг занед. Ин буд бародаро якчанд та мошине ки мо дастрас кардем ва пешкаши шумо гардонидем. Шуморо моҳи мошин, хона, замин, квартира чизе барои фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед,
дар имо ё ки ватсапи мо сурат ва маълумоташро равон кунед. Дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. Ва касоне ки Канада меҳмон ҳастед, хоҳиш мекунем ҳатман обуна шавед, чунки ҳама рӯза аз наворҳои нави мо бохабар шавед. Раҳмат бародаро, барои дастгирӣ, барои лайки обуна шуданатон аз дастгири ҳар яки шумо миннатдор ҳастем. Дастгирии шумо пешрави мо аст. Хайр то наворҳои оянда.